Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад духтарако. Навори имрӯза ҳаст духтарако. Қанду конфети донагӣ хулоса гузаштем ба қисми ғизоӣ. Бигем ки ба шириниҳо. Имрӯз навори духтарако аз бозори корвон кардем, пажарка кати медароин аз тарафи дасти рост аллакай магазин шумо пажарка кати даромадем, дар рӯза пажарка кати янем. Ҷош маълум мияд духтаро. Баъд аз қанду конфеташон духтарако даставка доранд. Нашоти даставка дар ватсапи рӯи экран буда нависен духтарако. Дар ҷа нарх наво ҳар хелай. Ма обзор мекунам духтаро, бо метавонем дар ватсап нависем, намеша ки дона ба дона ҳар як қанда килоша ман нархша бугум духтарако. Ин намуд қанду чандия? 50 сомон духтаро. Иш чи? 45 сомон. Инаш чи? 60 сомон. Қанди майда ариқ чи? 50 сомон. Ина её чи? Har di usha puchke che usha somona dixtarakom. Xadaja inosh chi apajon? Ani qanday qadimi ham xeyli bovar kan akudaki man nazmerim. Iyo chandi apajon? Qanday chi meguftan yak namad nomak doshtak. Ami chi meguftan nomsha? Rachki bday 50 somon dixtarakom. Banje коробкошон ҳаста. И коробка чанд килоя чанд сомонай? 3 кило, кило 60 сомон духтаро метавонем хеле селеком бихарем. Ина иш чи апаҷон? 90 сомон. 50 сомон. 50 сомон духтарако. Ина ёш чи? Духтарако да ҳама ҷо сникерс Марс 110 сомонай, да ин мағоза 90 сомон аз бо нишон метем. Киткат чи апаҷон? Киткат узбекиш 55 сомон буда духтаро, оригиналаш? Оригинал 100 сомон. Твикерс чи? Духтарако нигоҳ кунем. Марс, Твикерс, нечи буд? Баути. Фаромӯш мекунем ростин. Баути ҳам 90 сомон, сникерс ҳам 90 сомон. Хулоса ҳама ҷода меояд 110 сомон, дар ҷо 90 сомонай. Чуноне ки гуфтам меҳмони срочни дошта бошен, заказ кунед духтарако, доставка равон мекунанд. Алёнка 85 сомон духтаро. Инош чи? 90 сомон духтарако. Хай инро мегӯем. 110 инош. 70 сомон, 100 сомон. Дубайский шоколад духтарако 140 сомон духтаро. Инош чи? 65, 80 духтарако. Инда тебу. 90 сомон боло. Ани ҳар ду ин чи? 70 сомон духтаро. Чунан ки гуфту WhatsApp шуда нависем бо шумо да адени сурат мепартен духтаро. Ани шоколади дӯст доштаи ман дадаҳан ҳам хеб бамаза. Иё чанди апаҷон? 90 сомон дай. Ман духтарако бисёр ростигап 30 сомон дай мегирам, хонада мебарем, кӯдакона асобина мехирам. Хай пичони тафлёни хулоса як ду чиз доран, ҳавло доран, ни шоколади пичонигӣ доран духтарако, нигоҳ кунен. Иё чанди апа? 4 сомон дай духтарако диден. Пеҷа чунане ки гуфтем вибр бисёра коробкаҳои шоколад ҳастай духтаро, ҳам килоакӣ, ҳам коробка ҳастай хулоса. Бо ниёшон ҳастай нигоҳ кунем. Пичони ҳам шоколадиш ҳастай, шоколади сафед, ҳам шоколади свети сиёҳ, короче, шоколади сафед, шоколади сиёҳ дорад. Ни вафлиёшон ҳаст. Баъд мегзарем ба қисми донагӣ. Дар ҷа пачкаҳои қандам ҳаст духтарако. Чойқоқай, на? Чойқоқ бошад? Жвачка буда, има хам чойқоқай. Духтарако хай жвачка дошта, ина шоколадто буд боло ҳастай, нигоҳ кунед чанд намудо. Дар ҷа ба қисми донагӣ мегзарем духтарако. Обзор мекунам. Бинависем WhatsApp шунда кило 500 тон чансма дигар шансма мегатона. Як бор ягон чиша нақша меген духтарако. Хурмо чанди апа? Хурмои и хурмои духтаро оригинал ира медонен Арабистона 120 сомон духтаро. Донаи каду доран духтарако. Хай доруай. И шоколад пичони шоколадне короче, ирам ҳастай хай зардоли қулинг меген, қулинг ҳастай, бодоми чанам бодом ҳастай, баъд ини донаи зардолуай духтарако. Диден чи хушруак, ҳам хе корошон культурни мағозаро нав кушодагиан духтарако. И кунҷит бошад. И кунҷито чанди апа? ҳавло турки килош 300 сомон да духтаро. Ним қарагире мисол ин кама уже ним кило намебра. Ха 30 сом мешида. Баъд ани бодоми иё чанди? 70 сомон. Ба қандои дубайский шом да духтаро нигоҳ кунем чихе фасонак. 1 кило 70 сомон гуфтена? 80 сомон буда духтаро. Ира 800? Бахшиш духтаро видеоро қад намекунем. Ман неправильно фаҳмидам. 800 сомон қандои дубайский буда. Диден? Видиш чихе фасонак. Чормағз будай хулоса бодом. Мавиз чанди?
110 сомон мавизои калон. Нигоҳ кунед, дар ҳама ҷо 180 сомон буда духтаро. Пистора нарх навоша мегим чанд сомон? Не 140 сомон, 100 сомон метиянд духтаро. Ина хай бодоми пусташ динам чормас, фундук хулоса любой чи доранд духтарако. Бай дар ҷай нигоҳ кунед ҳавлоҳошон узбекию, турки ҳар намудаи контейнеро ё кило ки мефурӯшанд контейнерошон кати мефурӯшанд. Ҳавлои Туркия. Ба ёра чӣ хеле мефурӯшанд кило кати? 1 килош 140 сомон буда. Хайна контейнеро дидин духтаро ҳама чӣ доранд. Яъни хеле абзор кунем. Бинин. Ма берна нишон метем духтарако нигоҳ кунем. Ма биромадим май мағоза. Мана инеҷада ҳама намуду. Ира апа мармелодҳои бодринге чӣ хеле наи? Чанд мешабаи? 1 килош 140 сомон. И бананай ба хелома. Иё ҳамашон духтарако 140 сомон будай мармелодҳошон. Хай инҷада як абзор мекунам духтарако пажака кати медуроем рост ана миҷа миёем. Ай тараф дасти рост ба пеши ба я ошхона дай. Ина духтарако. Ана духтарако мағозаи Нилуфар будай диден. Ина пеш бо нишон метим мебурди. Ма дарам навор кунам. Хай видеора бисёр кардам ростига бисёр чизор нархошо нагуфтам маълумоти бештар хичо мегирем.